биандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва ҳаводорони барномаи сайёҳии варзишӣ, инак чун ҳамешагӣ нашри навбатии барномаро бо як хатсайри ҷолиби сайёҳати варзишӣ пешкаши шумо мегардонем. имрӯз мо ба яке аз маконҳои камошнои тоҷикистон аммо бениҳоят зебо сафар мекунем. дараи фанфароқи ноҳияи варзоб. ин минтақа ки дар фасли тирамоҳ бо рангҳои зарду сабз ва сурхи тирамоҳӣ мисли як манзараи зиндаи табиат ҳарбинандаро ба худ ҷалб месозад, барои сайёҳатҳои варзишӣ беҳтарин аст. ҳавои тоза, табиати нотакрор ва фазои кӯҳҳои орому сокит ин мавзеъро ба як ганҷинаи ҷолиб табдил додааст, ки имрӯз мо онро бо ҳам кашф хоҳем кард. тирамоҳ дар тоҷикистон фасли хосест, вақте ки табиат бо рангҳои зарду сурх ва сабзи тира пӯшида мешаванд, вале ҳанӯз гармии тобистон дар ҳаво эҳсос мегардад. ин мавсим барои сайёҳатҳои варзишӣ беҳтарин мебошад, зеро на гармии сӯзони тобистон моро хаста мекунад, на сармои зимистон роҳро мушкил месозад. фанфароқ ки имрӯз ҳадафи мост бо табиати сабзу заринаш, хусусан дар фасли тирамоҳ, таваҷҷӯҳи моро ба худ ҷалб кардааст. пас аз тай кардани тақрибан 25 километр, микроавтобуси мо каме болотар аз ишораи деҳаи фанфароқ дар дуроҳа қарор мегирад. инҷо дар баландии зиёда аз 1000 метр аз сатҳи бар сайёҳати пиёдагардии мо оғоз мешавад. мо дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии Амиртур ва ҳамроҳи як гурӯҳ сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат сафари варзишие дорем ба минтақаи фанфароқи ноҳияи Варзоб ва гумон мекунам, ки хеле барномаи хеле ҷолибу зебо ҳам хоҳад шуд ва бо ҳам аз зебоиҳои табиати нотакрори тирамоҳи ин минтақа лаззат мебарем. роҳбалади мо Игор дар бораи хатсайр кӯтоҳ маълумот дода, риояи қоидаҳои бехатариро таъкид мекунад. сайёҳати пиёдагардии мо бо рӯҳи кӯталӣ ба боло меравад ва боди сабуки кӯҳӣ бӯи гиёҳҳои хушкро ба машон меорад. мо табиати атрофро, ки бо мурури болотар рафтан фарохтар мешуд, тамошокунон бо ҳамроҳонамон суҳбат мекардем. инҷо аз болои гардиши аввали роҳи ба болои кӯҳ мебурда, дарёи Варзоб хеле беҳтару назарабоб ба назар мерасад. ҳар як сайёҳ бо шавқ акс мегирад, манзараҳои табиатро сабт мекунад ва аз ҳамдигар бо табассум ва шӯхӣ пазироӣ мекунад. кӯҳҳои қаҳваранг, ки қисман бо дарахтони сабзу тиллоӣ ва сурх пӯшида шуданд, бо ҳавои камабр манзараи ҷолиберо ба вуҷуд оварданд. ин аст, ки бо фарорасидани фасли тирамоҳ ва тиллоранг шудани табиат, шумораи хоҳишмандони рафтан ба сайру сайёҳат зиёд мегардад. бахусус нафароне, ки дӯстдори фасли тирамоҳ ҳастанд, кӯшиш мекунанд ба гӯшаҳои дури табиат рафта аз табиати тирамоҳи зарин ҳаловат баранд. Здравствуйте, меня зовут Зарина. Меня зовут Зиля. Мы обе доктора. Да. И вот сегодня, прекрасный осенний день, мы выбрались в поход. Поход организован компанией Амиртур. Это очередной наш поход, но мы иногда бываем не так часто, как хотелось бы, но иногда выходим вот в такие походы на природу. В Таджикистане очень много красивых мест. И вот сегодня так получилось, что мы в ущелье Фанфароқ. Красота, деревья, покрытые золотом, желтые, зеленые, красные, горы в такой туманке. Мы очень рады, потому что осень, прекрасное время года, когда не жарко и не холодно, и буйство красок, и речка такая смирная, Да. не буйная. Свежий воздух. Да, и прекрасные люди, Компания которые, хорошая, да. составила нам компанию. Я была на Лудинских озерах. Так получилось, что это было совмещение приятного с полезным. Тогда был концерт группы Авеста и Нигины Амонкуловой прямо вот на турбазе. И мы совместили поход, вот этот концерт под открытым небом, впечатление на всю жизнь. Да. Это был 20-й год, по-моему. Да, И август хотелось бы, 2020 чтобы года. побольше было таких мероприятий. Если вот совмещать культурно-массовые какие-то мероприятия с такими походами и с различными вот такими публичными мероприятиями на открытом воздухе, на природе, было бы здорово, потому что впечатление до конца жизни. Много у нас мест в Таджикистане, где неизведанных. Ну, Сарес, наверное, это очень сложно, но хотелось бы.
Да, и очень Спасибо. хорошо, что в последнее время много вот таких компаний Да. появляется в стране. фазои сокиту ороми кӯҳҳоро суҳбати мо сайёҳон ва сангрезаҳои лағжонаки зери пой пурра мекард. ҳавои салқин ба рӯйҳо тароват мебахшад ва сайёҳон бо шавқ акс мегиранд, манзараҳои табиатро сабт мекунанд ва боз ҳам аз ҳамдигар бо табассум ва шӯхӣ пазироӣ мекунанд. осмони камабр бо абрҳои сафедоб мисли пардаи болои дара паҳн шудааст. пас аз чанде роҳ рафтан мо ин ҷо каме истода нафас рост кардем ва ҳамроҳони дигарамонро ки аз мо каме паст монданд интизор шудем. аз ин ҷо манзараи дараи фанфароғ ва кӯҳҳои атроф комилан намоён аст. дарёи фанфароғ ки аз ин баландӣ садояш қариб ки шунида намешавад, дар поён мисли як риштаи нуқрагин ҷараён дорад. он яке аз шохобҳои дарёи овозадори варзоб мебошад. игор дар бораи таърихи селҳои дара нақл мекунад ва мегӯяд ки ҳар сол табиати ин ҷо тағйир меёбад. мо якчанд акс мегирем ва аз нури офтоби камнамои тирамоҳӣ лаззат мебарем. роҳе ки мо ба он меравем ҳамон роҳи деҳаи фанфароғ аст ки 6 километр аз роҳи асосӣ то ба деҳа масофа дорад ва доимо аз як тараф кӯталӣ ва аз тарафи дигар нишебии кӯҳ тӯл мекашад. мо каме истироҳат мекунем ва роҳро идома медиҳем. ҳаво салқин аст, аммо ҳаракат моро гарм нигоҳ медорад. ҳамин тавр якчанд гардишҳоро мегузарем ва роҳамон минбаъд то ба поёни дара нишеб мешавад. дараҳои варзо пур аз ганҷинаҳои табиӣ нодир ҳастанд ва фанфароғ бо табиати ғайриодии худ яке аз онҳост ва албатта бо кӯҳҳои қаҳварангу баланд ва дарахтони сабзу тиллоию сурх ва инак майдони сангистонаш ки осори сел мебошад. Периодически езжу в разные походы. Вот именно сюда, в Фанфароқ, это первый раз поехали. Очень понравилось, и погода сегодня очень хорошая. И вообще впечатление хорошее, то, что именно ходить надо. Мне нравится ходить, люблю, когда именно походы. Планов пока много, но что пока не получается. по времени сильно не получается. Хотелось бы несколько дней. Вот друзья ездили, рекомендовали вот озера тоже. Им очень понравилось на 7 озер. Ну, Вообще впечатления хорошие. отличные. Все понравилось. аслан роҳи мазкур ба масофаи 3 километри дигар то ба деҳаи фанфароғ идома меёбад, аммо мо ба тарафи чап ҷониби тангии дара аз болои роҳи селоби сангзор роҳро идома медиҳем. ин сангистон ки аз миёнааш дарёчаи фанфароғ ҷорист, то 50-100 метр паҳноӣ дорад. сангҳо ҷо ҷое бо обсабз пӯшида шуданд. ин ҷо кӯле низ мавҷуд аст, бо ягона дарахти дар миёни ин сангистон аз осори сел эмин монда. дара то рафт тангтар мешавад ва кӯҳҳо аз ҳар ду тараф наздик мегарданд. дарёчаи хурди фанфароғ бо оби шаффофаш ҷараён дорад ва садои он мисли навои оромбахш аст. мо бо эҳтиёт аз болои сангҳо мегузарем, чун роҳ лағжонак аст. роҳбалад игор пеш роҳ рафта мегӯяд ки селҳои солҳои пешин табиати дараро тағйир доданд. пас аз чанде ба шаршараи хурди фанфароғ мерасем. соли пеш ин дараро сел зел мекунад ва сангу хоку дарахтони зиёдеро шуста мебарад ки дар натиҷа аз якчанд шаршараи фанфароғ ҳаминаш мемонаду халос. шаршара дар баландии тақрибан 1200 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст. оби шаршара сард ва хеле шаффоф мебошад. он аз болои сангҳо ба ҳавзи хурди сангин мерезад. сайёҳон ин ҷо канори шаршара аксунаворҳои зиёди гурӯҳӣ мегиранд. баъзеҳо аз оби сард менӯшанд ва қатраҳои оби аз дарби ба сангҳои поён задан пошхӯрда ба рӯйҳо тароват мебахшад. мо муддате дар назди шаршара меистем ва аз зебоии он лаззат мебарем. пас аз бозгашт дар поинтар назди ин дарахтони сабзу заррин баъд аз осори сел эмин монда истироҳат мекунем. майдони ҳамвор канори роҳи деҳаи фанфароғ. мо ин ҷо хӯроки нисфрӯзӣ тановул мекунем ва бо ҳамроҳонамон суҳбат меороем дар бораи таъссуроташон ва зебоиҳои фанфароғ, ки маълум мешавад барояшон хеле писанд омада буд. Сегодня мы с подругами, благодаря Амир-туру, приехали в ущелье Фанфароқ. Это уже известно, насколько прекрасен наш Таджикистан. И
ущелье Варзобское. Но осенью это особая радость здесь быть. Почему? Потому что деревья красивые, свое очарование у осени. Тур прекрасно организован. Я была на Алаудинских озерах, Бирюзовое озеро, Искандеркуль, в Артуче была когда-то. Вот. Еще много что есть посмотреть в Таджикистане. Очень хочется еще раз пойти на Алаудинские озера, потому что там очень красиво. Я дошла до 10-го озера. Очень хочется поехать в Пенджикент, увидеть 7 озер. Там я тоже не была. В Артуче я была в 2010 году. Туда тоже хотелось бы еще раз Куликолонские озера посетить. Я еще была на Памире, родник Биби Фатима. Там тоже, конечно, очень красиво, необыкновенное небо. И вообще Памир на меня произвел большое впечатление. Очень там красиво. дар поён дарахтони зарду сабзу сурх аз ду тарафи роҳи сел қомат афрохтанд. Буттаҳои хуч бо меваҳои пухта ва баргҳои сурху зард ба манзара ранги ҳақиқии тирамоҳӣ медиҳанд. Воқеан ҳам сайёҳатҳои варзишӣ ба ин гуна маконҳои назаррабо ба саломатӣ фоидаи зиёд дорад. дар айни замон пиёдагардии мушакҳоро мустаҳкам мекунад, нафаскаширо беҳтар месозад, фазои орому ҳавои тоза бошад, ба рӯҳу равон нерӯи тоза мебахшад. Меня зовут Камила. Мы приехали в ущелье Фанфарок. Здесь очень красиво. Сегодня очень мало солнца и не сильно жарко. В общем, мы вам рекомендуем. Очень классные впечатления. Приезжайте, классно. Моя племянница приехала с России на днях, ее не было 25 лет, она живет в Питере, и поэтому мы решили привезти ее. Я родилась и жила всегда в Таджикистане. В этой горной стране я прожила всю свою жизнь, но я знала, что у нас есть Варзоб, у нас есть Такоп, у нас есть Каратак, но то, что каждая, вот Варзоб имеет свои локации, Каратак имеет свои локации, и каждая из этих локаций настолько прекрасна, что вот этого я не знала. Поэтому последние 2 года я узнала, насколько в Таджикистане красивая природа и насколько она заряжает энергией. Я стараюсь каждые выходные теперь по мере возможности выезжать, вывозить свою дочку, показывать ей уже нашу природу. И заряжаясь энергией, мне хватает на ближайшую, допустим, неделю. В течение этой недели я уже работаю спокойно. Поэтому мне благодаря нашим турам я увидела природу Таджикистана. Приглашаю всех остальных посетить наш Таджикистан. И благодаря телеканалу Сайо увидят другие, насколько прекрасно и как интересно проводить такие туры. Потому что мы не только заряжаемся энергией, но мы знакомимся с новыми людьми. Я впечатлена красотой и масштабностью гор. ҳамин пас аз чанде ҳамагон аз сайёҳат ба минтақаи Фанфароқи ноҳияи Варзоб бо хотироти зиёд, эҳсоси рӯҳияи тоза ва таҷрибаҳои нав баргаштем. биёед бо ҳам ба гӯшаҳои дигари Тоҷикистони зебо сайёҳат кунем ва ганҷинаҳои нави табиати онро бо ҳам кашф намоем.